ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаи мо аз омода кардани субҳона сар мешавад. имрӯз ман барои фарзандон каша омода мекунам, геркулесовый, ва дар давоми влог чӣ гуна мо торт омода мекунем, торти печёночный барои шумо навор кардам ва посудаҳои компанияи Faberlic-ро бароятон навор кардам. Марҳамат, тамошо кунед. тамошобинони азиз, инҷо соҷида ки ман печёночный торт пухта истодааст, яъне торт аз ҷигар. беҳад болаззат мешавад. тамошобино анами хел блини аз блендер майда через блендер майда мекунад, баъдан ҷигара мешояд, аввал аз плёнкаш тоза мекунад, баъд через блендер майда мекунад, анами хел блини тайёр мекунад. соҷида орд добавид мекунед, чанд қошуқ орд, тақрибан 1 кило ҷигар буд инҷа. тамошобино чанд намак орд сколько? 3 қошуқ орд барои килограмм, 1 кило ҷигар. ина тамошобид печёночный торт, анами хел дар ҳолати тайёраш мешавад. ина тамошобино 3 қошуқ орд, шир, намак, мурч, анами хел. якумин бор ман ҳолӣ намедонистам ки соҷида печёночный торт тайёр карда истодааст. ман ҳамин ваяша дида ҳозир нишон медиҳам, ҳамин тайёр кардагиша дида ман фикр кардам ки какао кати ягон чиз тайёр карда истодааст. анами инҷо бошад нон тайёр карда истодааст, нон ҷазакати. тамошобино ина ҳавои мо имрӯз беҳад гарм аст. соҷида инҷо зуволаканд барои нони баҷаза. бачаҳо ҳамаш дуташ дар мактаб, малика дар хона, маша ва лёня бошад дар больница хобанд, пневмония шуданд. аввал Ҳасан Ҳусейн шуданд, баъд машаю лёня, Настя, Малика ва Лиза укол гирифта истоданд. анамихел дар хона цефтриаксон уколошон ҳамаша гирифтам. дар хона укол карда истодаем. чи Настенька. баъдан тамошобино ина беҳад тунукак мешудааст. рости гап ман худам ина тайёр кардан наметонам. келинам беҳтарин келин. тамошобино дар ҳақиқат як хоҳар дар комментария навиштанд ки ҳозира духтаро ҳамаш современный аз уҳдаи зиндагӣ намебурояд, лекин келини ман беҳтарин духтарои азиз. ман дили пур кати ягон ҷо мебуром, мерам,
худаш нигоҳубӣ мекунад кӯдакҳои ҳамаша беҳтарин тарбияш дар сатҳи олӣ. кришкаша мепӯша ина мерези ҳозир ана иха мерези. تو دوست دار من نگویم شب برا هم انتظار از میانی کوچه باقی عاشقان من نمیگویم قدم با من گذار من نمیگویم مرا تو دوست دار من نگویم شب برا هم انتظار از میانی کوچه باقی عاشقان من نمیگویم قدم با من گذار. инҷо бошад апа ва хоҳарони азиз, каструлкаҳои компанияи Faberlic-ро ман барои шумо обзор мекунам ва гуфтаниам ки апа ва хоҳароне ки дар ширкати Faberlic кор карданиянд метавонед ба рақамҳои телефонии ман нависед, ба ватсапи ман нависед, кора мефаҳмонам. ҳозир бошад духтарои азиз, дар бораи ҳамин каструлкаҳои беҳтарин барои шумо маълумот медиҳам. худи компанияи Faberlic ин компанияи Россия аст духтаро, лекин посудаҳош технологияи немецки кати тайёр мекунад. ҳаҷми каструлё духтаро ҳар хел аст. 5 литрашам аст, 3 литрашам аст. ана ин сковородкаш, ин сковородкани бисёртар жаровня ба монанд 2 литра аст. ҳам аз дарун ина бинед рахҳои литражош навистагӣ. яъне барои мисол хӯрок омода кардан осон. мисол шумо ба 2 литр об дар кор бошад, мебинед ҳаҷма, ана михел 2 литр оба мерезед. ана ҳамин буд апа ва хоҳарони азиз маълумот дар бораи каструлкаҳои компанияи Faberlic. шумо низ метавонед номнавис кунед, барои хонатон продуксияҳои лозимиро харидорӣ кунед. регистратсия шуда кор кардан шарт нест. метавонед регистратсия шавед, барои оилатон чизҳои лозимия аз компания скидкаҳо кати харидорӣ кунед. Надо найти мальчика до того, как в него вселился Акума. Ты путешествуешь во времени? Да. Такие путешествия всегда рискованны. Сегодня придется пойти на риск. Фроги, вернись! Нашла. Как только мы узнаем, в какой предмет вселился Акума, дотройся до него мечом, но чтобы никто не увидел. Так ты не изменишь события. инҷо бошад як хӯроки осон омода мекунем. хӯроки шом. фарзандони ман беҳад дӯст медоранд. дар муддати 30 дақиқа ҳозир омода мекунем. барои мо грудка лозим аст, яъне гӯшти мурғ, сливка лозим аст ва гриби. мурғ ва грибиро камтар бирён мекунем. баъдан ана михел сливка илова мекунем 5-6 дона. ман сливкаи калонтар надоштам бисёр, ана аз ҳамин илова мекунам. барои гарнир бошад макарон меҷӯшонем ва дар охир вақте ки ҳамаша бирён мекунем, аз ҳамин сливочный сир 2 қошуқ илова мекунем. 1 дона чеснок ва камтар кабуки. Вот готовый. Готовый сок. Давай попробуем. Не десерт? Да.
тебе Что это? подарок. Настя,